HM Records. Чи замон омад ки дига барои гапи як довар нест, хоҳари як муъмини дига мода хоҳар нест. Чи замон омад ки кас нагира дасти ғалтида, дарди гирия дига каса нигоҳ мекунем хандида. Чи замон омад ки дига барои гапи як довар нест, хоҳари як муъмини дига мода хоҳар нест. Чи замон омад ки кас нагира дасти ғалтида, дарди гирия дига каса нигоҳ мекунем хандида. Чи замоне ки як дили беғам намебинам, одами бедард беалам намебинам. Чи замоне ки гум кард қадрша сухани модар, гум шид боварияй байни акабу додар. Чи замоне ки ҳар кор дилхрошидан дора, падар бемору писар суми мошин ҷам дора. Чи замоне ки духтар ба модари худаш соз нест, ноҳаққи ёра дидан аст ба гуфтан овоз нест. Чи замон омад ки ёдамгарӣ ёдамо гумай, қадам да дрони хунай ҳама да фикри сумай. Чи замон омад ки дига да банда намондай сабр, бемори бесунда беморхона надора қадр. Як аст да фикри тило, як аст да фикри орд, як аст зори фарзанда, як аст кадеста я борд. духтарагай пушти шуш кӯдакша мепартоя овда, бачаи ёш хичона овезон мекунанд дорда. Чи замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ, нархи занқалинги юбд нарх набудашу. Чи замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай, метарсемай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон. Чи замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ, нархи занқалинги юбд нарх набудашу. Чи замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай, метарсемай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон. Худо танҳо мо намонӣ, замона сахти бадай, идора карда наметонум ай нафси бада. Чи замон омад ки зан ғайри шудора кавалер шуш марди кори ғариб қидиш паноида вайбер духта ба гапи падар кам накард гаштани беруна, неки барои парен хона шин шида бирид вена. Но духта хича духта озод местад да тай чодар, баъзеш қадри ишқа боло медонай меҳри модар, баъзеш ай падар да бисёр хизмати раис мекна. Чи замон омади замонара ки ҳис мекна, барои ноболиғ озодай хариди арақ вино, ноболиғ да сутучни кеве метан барои зино. гапи камбағал беаҳмият агару гап гаҳварай, ба баъзе духтари боя шавҳар ба ном шавҳарай. Чи замон омад ки даҳани як барбар дар замокай, сарма дар санго задам нафаҳмидам и замона. Чи замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол, неста эҳтиромай ҷавонон нисбати калонсол. Чи замон омад ба фикри ту бугӯ ақидата, ба фикри май замон замони ахиратай. Чи замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол, неста эҳтиромай ҷавонон нисбати калонсол. Чи замон омад ба фикри ту бугӯ ақидата, ба фикри май замон замони ахиратай. Чи замон омад ки нарх дора савод дар донишгоҳ, дар донишҷӯй бесавод ба савод як хел баҳо. ҳама медонанд ҳар шаб чӣ гапҳо рафтесай дар клуб, аз шумо насиҳатгарен фақат дар комменти ютуб. Чи замоне фақат менависанд гапҳои дағалла, вақте мебинанд дар ютуб репери камбағалла. Чи гапай мухлиси конур нашаки ӯ кофира я мухлиси роналдо, чи ҳар рӯз дар тай эфира. Чи замоне ки ёшо фикри оянда намекунанд, нашаманд кайфи таблетка наркоман, баъзе зеко баъди бромадан ай дурун ба воля ай ёд меброрам паняткай худшона гапи вора. Чи замоне ки пацана мезананд да дига мактаб, барои ки юдаи неву мехонад да дига мактаб. Чи замоне ки ҳама мехоҳа ҳаёт халиява, пацан да ҷураи кӯдакиш менависа саява. Чи замон омад ки одамо мегарданд тай ниқоб, қини бачи дайдаи ҳаёт кардани интихоб. Чи замон омад ки ярӯси ҷурат барои сумтай, вақте сумдори да круг ба эҳтиром меганамта. Чи замон омад ки одамо мегарданд тай ниқоб, қини бачи дайдаи ҳаёт кардани интихоб. Чи замон омад ки ярӯси ҷурат барои сумтай, вақте сумдори да круг ба эҳтиром меганамта. зиндаҳора сурати мурдаҳо мекунанд нидора, сурате ки дар варақатиш якчанд рақам дора. Чи замоне ки ҳама барои сум мекунад зиндагӣ, ман барои сум реперам, ту барои сум ғариби, уш барои сум марди кори шай пушти сум нодаркор, уш барои сум хизматгори шай пушти сум вазифадор. Сумай чизе ки срокда ё кам мекна ё тинут, кенти барад барои сум мефуршад любой минут. Чи замоне ки ишқ наметовад да чашми ошиқ, то надошта боши кашилок да таи под мошин. да баъзе духта фарқ надора ки ту чанд солаи, муҳимия ки ту соҳиби чанд замонаи. видео барои сумай, текстам барои сумай, репам барои сумай, блогам барои сумай. Чи замоне медонай ягон кас дар тамоми олам ки одам барои сумай ё
осун барои одам. Чӣ замон омад ки дига барои гапи як довар нест, хоҳари як муъмини дига модар хоҳар нест. Чӣ замон омад ки кас нагирад дасти ғалтида, дарди гирия дига каса нигоҳ мекунем хандида. Чӣ замон омад ки дига барои гапи як довар нест, хоҳари як муъмини дига модар хоҳар нест. Чӣ замон омад ки кас нагирад дасти ғалтида, дарди гирия дига каса нигоҳ мекунем хандида. Чӣ замон омад ки як шидак маънои ишқи бозор, ишқам нарх дорад ба хиди шар шав пирай харидор. фоҳиша бисёр шид намон қадри духтари тоза, бачаҳо қаркин шидан духтаро бенозан. Чӣ замон омад ғарибон нолонан ай ҳамватан, тоҷик тоҷики хид шакидат кадестак братан. замона гарени фачид ё мо ганда фачидем, раи роста партофтему сини раи чап шидем. Чӣ замон омад ки да кайф мебинем моро мира, да прикадани кас яка ё рехтан садра мира. фаромӯш кем намози хайри саловоти савоба, да мактаб авторитет гуфтем накуфтем савода. ним зиёди мутахассисон намеарзанда коршон, арзандаҳои коро ғариба хона да дипломшон. дилошон дар ватан танҳо дар мулки ғариб, сумдор қатӣ бесум гап намезана ранги қаҳрӣ. Чӣ замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ, нархи занқалинги юбд нарх набуда шу. Чӣ замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон. Чӣ замон омад ки хапан одамои ҳақиқатгӯ, нархи занқалинги юбд нарх набуда шу. Чӣ замон омад ки дилои мурдаи мо зинда номай метарсем ай шоҳидӣ да чизи ба чашм дидамон. бача барои суми туй да ғариби хаста шидак, духта чандаста шидак, бача дил шикаста шидак. ҳама ҳарзати ҷои зангирои ҷахоли шидай, шӯи духтари тоҷик марди хитоӣ шидай. ман нацист нестм неки алам мекунам мара, духтари тоҷика меброран байни юқа марда, ба дод задани горка мачак мекунам найлавш тоҷика туғри намегира. да номуса нагаш чӣ замон омад ҳайрон мешам мардуми беномуста, духтари панҷсолара мекшан таҷовуз карда. натарси худо доран натарси банда ва дунё, и чӣ замона ябадӣ тирмаш кунан худоё. ман метарсам аи замона ки расво шидестай, да байни миллати мо ҷангандоз бисёр шидестай. мардуми мо наврасид ба хурсандӣ ва ба шодӣ. Америка we don't need your radio озодӣ. чӣ замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол, нестай эҳтиромай ҷавонон нисбати калонсол. чӣ замон омад ба фикри ту бугӯ ақидата, ба фикри май замон замони ахирата. чӣ замон омад ки бӯи хун мекуна ҳар шамол, нестай эҳтиромай ҷавонон нисбати калонсол. чӣ замон омад ба фикри ту бугӯ ақидата, ба фикри май замон замони ахирата. чӣ замон омад ки беқадрай оҳанги ҳақиқат, беқадрай репе ки ҳақиқате чанд дақиқа. боло гузара эстрада ба ҳофиза чахш ручаш, зурмиёва духтар жне ки юқа не бачаш. ҳофиза чанд сол шид соҳиби ду тарона, ҳофиза ба дубайда шид соҳиби мошини хона. чӣ гуфтеси шонемси нагӯ архел гапора, ту ба дасти худат фарёд кадести балора. ки ба сарта биё яком рӯз репод мехӯран сарта, ба занга назанан биган пешвоз биги аз ната. чӣ замон омад ки гирди ҳар шерда ҷамшид шағол, рӯзо дига замонай дига замонаш шаво. хиёле мекунам ростай ҳамиҷаш бародар, мумкин ман ба ҷони хидма харидестам хатар. ман мехонам ҳақиқат то репам сарма нахӯра, ман ҳақиқат нахонам значит мисли ман репер пирай. чӣ замон омад ки одамо мегардан тай ниқоб, қини бачидай даи ҳаёт кардани интихоб. чӣ замон омад ки ярӯси ҷуръат барои сумтай, вақте сумдори дакрук ба эҳтиром меганнамта. чӣ замон омад ки одамо мегардан тай ниқоб, қини бачидай даи ҳаёт кардани интихоб. чӣ замон омад ки ярӯси ҷуръат барои сумтай, вақте сумдори дакрук ба эҳтиром меганнамта.